ҳафткул. макони ҷойгиршавӣ шаҳри Панҷакин, қаторкӯҳи Зарафшон, ҳудуди ҷамоати деҳоти Шинг. Азорчашма, Марғузор, Хурдак, Нофин, Ҳушёр, Соя ва Мижгон бо ин тартиби номгузорӣ 7 кулро ташкил медиҳанд. мавқеи ҷойгиршавӣ аз сатҳи бар дар баландии аз 1598 метр то 2400 метр. фарқи баланди байни кӯлҳои Мижгон ва Ҳазорчашма 802 метр мебошад. масофа аз кӯли Мижгон то Ҳазорчашма тақрибан 20 километрро ташкил медиҳад. ҳарорати ҳаво дар фасли тобистон 10-20 дараҷа гарм шуда, дар фасли зимистон хунукӣ ба 15-25 дараҷа мерасад. кӯли Ҳушёр. дарозии кӯл 770 метрро ташкил дода, паҳноияш ба 130 метр мерасад. масоҳати сатҳи кӯл 0-100 10 километри мураббаъро ташкил медиҳад. кӯл дар баландии 1770 метр аз сатҳи бар ҷойгир аст. чуқурии ниҳоии кӯл 15 метр мебошад. ҳаҷми оби кӯл ба 0-173 миллион метри мукааб баробар мебошад. кӯли Нофин. дарозии кӯл 2750 метрро ташкил дода, паҳноияш ба 182 метр мерасад. масоҳати сатҳи кӯл 0-150 километри мураббаъро ташкил медиҳад. чуқурии ниҳоии кӯл 41-3 метр мебошад. кӯл дар баландии 1820 метр аз сатҳи бар ҷойгир аст. ҳаҷми оби кӯл ба 6 миллион метри мукааб баробар мебошад. кӯли Хурдак. дарозии кӯл 197 метрро ташкил дода, паҳноияш ба 102 метр мерасад. чуқурии ниҳоии кӯл 9-6 метр мебошад. масоҳати сатҳи кӯл 0-2 километри мураббаъро ташкил медиҳад. ҳаҷми оби кӯл ба 0-9 миллион метри мукааб баробар мебошад. кӯл дар баландии 1870 метр аз сатҳи бар ҷойгир аст. кӯли Марғузор. дарозии кӯл 2650 метрро ташкил дода, паҳноияш аз 423 то 800 метр мерасад. масоҳати сатҳи кӯл 112 километри мураббаъро ташкил медиҳад. чуқурии ниҳоии кӯл 46-7 метр мебошад. кӯл дар баландии 2139 метр аз сатҳи бар ҷойгир аст. ҳаҷми оби кӯл ба 25-3 миллион метри мукааб баробар мебошад. кӯли Азорчашма. дарозии кӯл 2050 метрро ташкил дода, паҳноияш ба 454 метр мерасад. масоҳати сатҳи кӯл 0-193 километри мураббаъро ташкил медиҳад. чуқурии ниҳоии кӯл 45 метр мебошад. кӯл дар баландии 2400 метр аз сатҳи бар ҷойгир аст.
ҳаҷми оби кӯл ба 25.1 миллион метри мукааб баробар мебошад.